Инҷо студияи марказии телевизиони варзиш аст. Шумо барномаи иттилоотии ҳафтаи варзишро тамошо доред. Дар студия бо шумо ҳастам ман Фаридун Сафарзода ва дар идома шуморо аз рӯйдодҳои муҳими ҳафтаи варзиши кишвар огаҳ мекунам. Нахуст ба сархати хабарҳо мутаваҷҷеҳ мешавем. Темур Раҳимов бо нишони биринҷии Анталия Гранд-Слам ба ватан баргашт. Мусобиқаи футболи хурд миёни наврасони 4 ноҳияи шаҳри Душанбе оғоз гардиданд. Паҳлавонони минтақаи Кӯлоб дар ҷашни наврӯзии ҷамоати деҳоти Даштиҷум ба ҳам омаданд. Мусобиқаи шаҳрӣ оид ба баскетбол миёни 30 даста дар шаҳри Хуҷанд ғолибро мушаххас кард. Тамринҳои пагоҳи рӯзӣ василаи солимию дарозумрӣ. Ҷалби беш аз 600 нафар дар тамринҳои пагоҳи рӯзии шаҳри Душанбе. Марҳилаи аввали бозиҳои миллии варзишӣ дар ноҳияи Темурмалик анҷом ёфт. Дӯстони гиромӣ, ҳафтаи варзиши кишварро имрӯз дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе оғоз мекунем, ки ҳоло мо ҳайати эҷодии барнома дар ин макон қарор дорем то ҷудокори варзидаи кишвар Темур Раҳимовро гарму самимӣ истиқбол гирем. Зеро Темур имрӯз бо нишони биринҷии мусобиқаи тоскулоҳи бузурги Анталия ба ватан бармегардад. 8 апрел дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе намояндагони Федератсияи ҷудои кишвар, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раёсати бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, наздикону пайвандон ва дигар масъулини соҳаи варзиши мамлакат ҷудокори сангинвазни кишвар Темур Раҳимовро бо тантана пешвоз гирифтанд. Ёдовар мешавем, ки Темур Раҳимов аз 1 то 3 апрел дар мусобиқаи байналмилалии Анталия Гранд-Слам, ки дар Туркия доир гардид, 5 рақобат гузаронида дар 4 тои он шаҳди пирӯзӣ чашиду нишони биринҷии мусобиқаро миёни сангинвазнҳо ба даст овард. Пас аз тамринҳои чандрӯзаи дастаҷамъӣ дар Туркия дигарбора ҷудокори кишвари мо Темур Раҳимов ба ватан баргашт. Мусобиқа ба мусобиқа, ки холҳои олимпӣ сар мешавад, мусобиқаҳо вазминтар шудан мегирад. Бинед, ки дар вазни ҷамъи 100 килограмм 37 довталаб барои медалҳо қуввозмоӣ карданд ва ба 4 нафар муяссар гардид, ки медалҳои ин мусобиқаро ба гардан овезанд. Миннатдории худро ба нафароне мерасонам, ки маро дастгирӣ карданд. Ман ба ин мусобиқа сафарбар шудам ва ба мухлисон сипосгузорам, ки мухлисӣ мекунанд. Мухлисон бояд дар бурду бохт бо мо бошанд, на балки фақат дар бурдҳо, барои он ки варзиш бе бурду бохт намешавад. Ва дар имсол нақшаҳое ки мақсадҳое ки гузошта будем, ба даст гирифтани медалҳои бозиҳои Осиё ва қаҳрамонии ҷаҳон аст. Темур Раҳимов зодаи ноҳияи Рӯдакӣ буда, маҳз бобояш Рустам Абдураҳмонов сабаб гардидааст, ки ӯ ба масири варзиш раҳсипор гардад. Имрӯз бобояш пас аз интизориҳои зиёд бо як рӯҳияи болида аз дастоварди дигари наберааш истиқбол кард. Аз муваффақиятҳои Темур, ки имсол аллакай ман дар муҳлати кӯтоҳ соҳиби 2 медали биринҷии мусобиқаи байналмилалии гран-при шуд, беҳад хурсандем, хушнудем ва таманно дорем, ки ҳамаи варзишгарони Тоҷикистон ба ҳамин муваффақиятҳои Темур ноил гарданд, дар бари Темур бошанд, доим ҳамсафари ӯ бошанд ва парчами давлати азизамонро дар байни давлатҳои абадқудрати ҷаҳон бардоранд, баланд бардоранд ва миннатдории худро ба давлату ҳукумату ба ҷаноби олӣ миннатдории худ баён мекунем, ки ба ҳамин хел шароит муҳайё шудааст, ки варзишгарони мо ба дилхоҳ давлатҳои абадқудрати ҷаҳон рафта обрӯи миллатамон, обрӯи давлатамонро бардошта истодаанд. Ёдовар мешавем, ки ин нишони чаҳорумини ҷудокори варзидаи кишвар дар мусобиқаҳои Гранд-слам маҳсуб мешавад. Ҳамакнун Темур пас аз танаффуси чандрӯза дигарбора боз саргарми машқу тамринҳо шуда ба мусобиқаҳои минбаъда омода мешавад. Темур Раҳимов аз зумраи ҷудокоронест, ки дар таърихи варзиши мамлакат бо шоҳкориҳояш дар масири варзиш исмашро сабт кардааст. Ҳамакнун, бинандагони гиромӣ, ба мусобиқаи футболи хурд миёни наврасони то 11 сола меравем, ки бахшида ба рӯзи пойтахти кишвар баргузор гардида истодааст ва то рӯзи 17 апрел идома меёбад. Тафсилоти бештар дар ин хусус. Боиси фараҳмандӣ ва сарфарозист, ки имрӯз дар шаҳри Душанбе шумораи зиёди майдончаҳои варзишӣ фаъолият мекунанду дар онҳо наврасону ҷавонони зиёде ҳамарӯза ба бозиҳои гуногуни варзишӣ андармон шуда вақти хешро самаранок истифода мебаранд. Бо мақсади ҷалби кӯдакону наврасоне, ки дар майдончаҳои тозабунёди ноҳияҳои шаҳри Душанбе ҳамарӯза тамрин мекунанду ба варзиши рақами яки сайёра, яъне футбол, андармон мешаванд, чорабиниҳои гуногуни варзишӣ миёни онҳо давоми ҳар чанд вақт гузаронида мешавад. Дар асоси қарори шаҳрдори Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи таҷлили рӯзи пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, дар баробари тадбирҳои дигар ташкили як қатор мусобиқаҳои варзишӣ низ тарҳрезӣ шудааст ва марҳила ба марҳила ҷараён доранд. Дар ин замина аз тарафи сохторҳои марбутаи шаҳрӣ, аз ҷумла муассисаи давлатии раёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишии шаҳри Душанбе, мусобиқаи футболи хурд миёни наврасони то 11 солаи маҳаллаҳои чаҳор ноҳияи шаҳри Душанбе ташкил гардидааст ва бо маром идома дорад. Ин чорабинӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе гузаронида шуда истодааст. Дар сабқатҳо наврасони маҳаллаҳои пойтахт, ки дар ягон мактабҳои варзишӣ тамрину омӯзиши футбол нагирифтанд, ҷалб гардиданд. Наврасон дар ин чорабинӣ бо мақсади ғолибият ба нишонҳои ин мусобиқаи варзишӣ ҳар кадоме кӯшиш ба харҷ медоданд, то аз дигаре хубтару беҳтар майдондорӣ кунанд ва ба давраҳои минбаъда роҳ ёбанд. Бояд қайд намоем, ки наврасону ҷавононе, ки имрӯз дар ин мусобиқа иштирок намуда истодаанд, аз майдончаҳои варзишӣ ва бозиҳои кӯдаконаи шаҳракҳои маҳаллаҳои пойтахт буда, дар ягон мактабҳои варзишӣ машқу тамринҳо намекунанд. Бахшида ба рӯзи пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз намуд. Дар чорабинии мазкур беш аз 40 даста ин наврасону ҷавонон аз шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт ширкат варзида истодаанд. Албатта, қобили зикр аст, ки маҳз бунёди чунин иншоотҳои варзишӣ замина шудаасту имрӯз насли наврас ба намудҳои гуногуни варзиш роғиб гардиданду вақташонро самаранок истифода мебаранд. Маврид ба зикр аст, ки давоми солҳои охир бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи роҳбарияти олии мамлакат ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қалби кишвар шаҳри Душанбе беш аз 260 адад майдончаҳои муосири варзишӣ сохта мавриди истифода дода шуданд, ки дар онҳо шароитҳои мусоид барои машқу тамрини сокинони пойтахт, махсусан наврасону ҷавонон, фароҳам гардидааст. Ҳамин аст, ки имрӯзҳо дар назди ҳар як биноҳои серқабатаи истиқоматӣ майдончаҳои муосири варзишӣ бунёд шудаву ҳар кадоми онҳо дар навбати хеш дастаҳои футбол ва мураббӣ доранд. 17 апрел миёни дастаҳои иштирокчии ғолибон мушаххас шуда бо тӯҳфаҳои хотиравӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қадршиносӣ карда мешаванд. Бинандагони гиромӣ, ҳамакнун ба рӯйдодҳои варзишии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон мутаваҷҷеҳ мешавем, ки ҳафтаи сипаришуда баргузор гардиданд. Пас гузоришамонро аз ҷамоати деҳоти Дашти Ҷуми ноҳияи Шамсиддин Шоҳин шурӯъ мекунем, ки ҳафтаи сипаришуда шумораи зиёди паҳлавонони минтақаи Кӯлобро ба масофи ҳам овард. Ҷамоати деҳоти Дашти Ҷуми ноҳияи Шамсиддин Шоҳин аз минтақаҳои дурдасти кишвар маҳсуб мешавад, ки дар навбати худ бо табиати нотакрору иқлими ҷолибаш ҳамагонро мафтуну шайдои хеш кардааст. Ҳарчанд ҷашни Наврӯзи оламафрӯз анҷом шуда бошад ҳам, то ҳафтаи сипаришуда дар баъзе ҷамоату деҳаҳои кишвар идома дошт ва мардум фараҳмандона онро таҷлил мекарданд. Сокинону мардуми меҳмондӯсти ҷамоати деҳоти Дашти Ҷум ин ҷашни аҷдодиро бо мусобиқаи гӯштингирӣ истиқбол карданд. Баҳор нисбат ба дигар минтақаҳои кишвар ба ин мавзеи баландкӯҳ дертар мерасад ва ҳамин аст, ки ин ҷо табиат нав қабои сабзро ба бар кардааст. Ибтидо чорабинӣ бо иштироки наврасони мактаби варзишии ноҳия, ки намоишҳои гуногуни варзишро бо иҷрои усулҳои ҷолибу диданӣ анҷом доданд, ҳусни ифтитоҳ ёфт. Дар идома наврасону ҷавонон ва дигар паҳлавонони номии ин минтақа миёни ҳам нерӯсанҷӣ карданду ғолибонро мушаххас сохтанд. Ёдрас мешавем, ки дар ин мусобиқа беш аз садҳо нафар ҳаводорони гӯштини миллӣ аз гӯшаву канори мамлакат ба ҳам омада, ба паҳлавонони дӯстдоштаи худ мухлисӣ карданд. Баъди ба даст овардани ҳар як ғолибият, паҳлавонони ҷавон аз ҷониби кумитаи тадорукот бо тӯҳфаҳои пуливу молӣ сарфароз гардида, барои ба даст овардани шоҳҷоизаи мусобиқа миёни ҳам талош варзида, беҳтаринҳо соҳиби ин ҷоиза шуданд. Тамошобинони азиз, ҳамакнун меравем ба фестивали бозиҳои миллии ноҳияи Темурмалик, ки ҳафтаи гузашта шумораи зиёди наврасону ҷавононро ба ҳам овард. Пас гузориши моро аз ноҳияи Темурмалик пайгир бошед. Ҳафтаи гузашта дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон миёни наврасону ҷавонон марҳилаи аввали фестивали бозиҳои миллии варзишӣ гузаронида шуданд. Зимни ифтитоҳи ин фестивал намояндагони бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия иброз доштанд, ки баргузории чунин фестивалҳо ҳар чанд вақт дар ҳудуди ноҳия гузаронида мешаванд, ки ҳарчи бештар насли наврасро ба самти варзиш, бахусус бозиҳои миллии тоҷикӣ, наздиктару мутаваҷҷеҳ месозад. Дар ноҳияи Темурмалик марҳилаи аввали бозиҳои миллии варзишӣ маҳз дар сатҳи деҳат, ҷамоат ва ноҳия ҷараён гирифт, ки ин ҳамоиш аз рӯи 8 намуди варзиш мусобиқа ва аз рӯи 10 намуд бозиҳои намоишӣ роҳандозӣ шуд. Иттилоъ дода шуд, ки иқдоми мазкур бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ марҳила ба марҳила ҷараён мегирад ва намунаи беҳтарини бозиҳои намоишӣ ва ғолибону мусобиқаҳои миллӣ ба даврҳои баъдӣ роҳ меёбанд. Дар фестивали имрӯза сокинони 14 то 30 сола иштирок карда, намунаи беҳтарин бозиҳои миллии варзиширо намоиш доданд. Зикр гардид, ки бо мақсади рушду равнақ ва эҳёи бозиҳои миллии ниёгонамон ва пос доштани анъанаҳои гузашта, баргузории чунин фестивалҳо заминаи хуб шуда, онҳо зудуда намешаванд. Аллакай иштирокчиён дар чорабинии имрӯза иштирок доранд ва мо кӯшиш мекунем, ки беҳтаринҳоро, ғолибонро ба даври дуюм, ба даври минтақавӣ, ки дар байни 10 шаҳр ноҳия баргузор мегардад, пешниҳод намоем. Баргузории чунин мусобиқаҳо, умуман фестивали бозиҳои миллӣ барои мардуми тоҷик бисёр як рукни хуб аст, бисёр як пешниҳоди хуб аст, ки бозиҳое, ки аллакай аз байн қариб рафта буданд, имрӯз аз нав эҳё мегарданд. Яке аз масъалаҳои муҳим, ки дар назди мактабҳои варзишӣ гузошта шудааст, ин бештар ҷалб намудани духтарон ба варзиш ва ба ин васила таъсис додани дастаҳои духтарона аз намудҳои гуногуни варзиш маҳсуб меёбад, ки дар ин кор масъулини бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Темурмалик дар якҷоягӣ бо мактабҳои варзишӣ муваффақ шуда истоданд. Ҳамчунин иттилоъ дода шуд, ки марҳилаи дуюми фестивали бозиҳои миллии варзишӣ дар арафаи таҷлили ҷашни ваҳдати миллӣ пешбинӣ шуда, намунаҳои ҷолибу ҷозиби бозиҳои миллии варзишӣ аз ноҳияи Темурмалик ба ин фестивал сафарбар карда мешаванд. Дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи шаҳрӣ оид ба баскетбол, ки давоми 20 рӯз идома дошт, ба марҳилаи ниҳоии худ расид. Дар мусобиқаи мазкур аз ҳама муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дастаҳо ширкат варзиданд. Пас миёни 30 дастаи иштирокчӣ кадом дастаҳо ғолиб гардида бошанд, гузориши моро дар идома пайгир бошед. Бо мақсади ҷалби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни онҳо ва рушди баскетбол дар толори варзишии мактаб барои хонандагони болаёқати шаҳри Хуҷанд мусобиқаи шаҳрӣ оид ба баскетбол гузаронида шуд. Дар мусобиқа наздики 300 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр иборат аз 30 даста, 20 дастаи писарон ва 10 дастаи духтарон барои ба даст овардани нишонаи фахрӣ майдондорӣ карданд. Маврид ба зикр аст, ки пас аз ташкил ёфтани федератсияи баскетбол дар маркази вилояти Суғд ин риштаи варзиш рушду равнақ ёфта, зуд-зуд мусобиқаҳо низ миёни дӯстдорони ин риштаи варзиш гузаронида мешаванд. Дар соли 2020 мо федератсияи баскетболи шаҳри Хуҷандро ташкил кардем. Дуюм сол ҳаст, ки мо ин мусобиқаи баскетболро байни мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Хуҷанд гузаронида истодаем. Мақсади асосии мо баланд бардоштани ҳамин баскетболи шаҳри Хуҷанд, ҷалб намудани хонандагон дар ин намуди варзиш. Оянда мо ба мусобиқаи вилоятӣ иштирок мекунем ва мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок мекунем ва оянда албатта бо аз инҳо баскетболбозони бисёри нав мебароянд. Дастаҳо сар карда аз 14 март то 5 апрел бозиҳоро марҳила ба марҳила паси сар карданд. ки дар натиҷа тимҳои ғолиб ба даврҳои минбаъдаи мусобиқа роҳ ёфтанд. Чорабинии варзишӣ дар ду марҳила баргузор шуда, дар марҳилаи ниҳоӣ миёни духтарони муассисаҳои таълимӣ баскетболбозони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 20 дар даври ниҳоӣ бо тими муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9 майдондорӣ карданд. Дар ин бозӣ баскетболбозони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 20 шаҳри Хуҷанд зафар ёфтанду ҷому нишонҳои тиллои мусобиқаро ба даст оварданд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 11 ва дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 31 мақоми сеюмро мутаносибан соҳиб шуданд. Байни писарон сазовори ҷои якум дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 20, ҷои дуюм дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 16 ва ҷои сеюм насиби гимназияи рақами 13 ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9 гардиданд. Ҳамин тавр ҳам дар бахши писарона ва ҳам дар бахши духтарона дастпарварони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 20 ғолибияти мутлақи мусобиқа эътироф гардиданд ва дар маросими пӯшидашавии мусобиқа бо ҷому медалҳо ва туҳфаҳои хотиравии Федератсияи баскетболи шаҳри Хуҷанд қадршиносӣ карда шуданд. Дӯстони арҷманд, ба таври кӯтоҳ дигар рӯйдодҳои варзишии ҳафтаи сипаришударо дар бахши хабаррезаи барнома манзури шумо мегардонем. Мутаваҷҷеҳ бошед. Рӯзҳои шанбе дар кишвар ҳамчун рӯзи варзиш ва солимгардонӣ дониста шудааст, ки ҳама сокинону варзишгарон аз хурду бузург ба тамринҳои оммавии пагоҳи рӯзӣ зери шиори зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст дар боғу гулгаштҳо машғул мешаванд. 9 апрел дар майдони назди шаршараи шаҳри Душанбе тамринҳои оммавии пагоҳи рӯзӣ миёни ҷавонону сокинони шаҳр гузаронида шуданд. Саҳаргоҳон ба машқҳои пагоҳирӯзӣ шуғл варзидан метавонад боиси фаъолияти босамар дар давоми рӯз гардад. Мураббӣ ин гуфтаҳоро ба инобат гирифта ба сокинон машқҳои сабуки гуногунро талқин мекунад. Ҷалби беш аз 600 нафар дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе ба тамринҳои солимгардонӣ ин аз ҳаёти солимро пеша кардани онҳо дарак медиҳад. Ҳафтаи гузашта бо ташаббуси бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Хуҷанд мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Хуҷанд байни дастаҳои муассисаҳои таълимӣ ташкил ва баргузор гардид. Дар мусобиқаи футболи хурд 6 даста дар ду гурӯҳ байни ҳам рақобат карданд. Дар натиҷа ҷои аввал насиби дастаи Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, ҷои дуюм насиби дастаи Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ва ҷои сеюм насиби дастаи Донишкадаи политехникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон гардид. Ҳафтаи сипаришуда дар ҷамоати шаҳраки Адрасмони шаҳри Гулистони вилояти Суғд мусобиқаи шаҳрӣ оид ба бокс ташкил ва гузаронида шуд. Дар мусобиқа беш аз 63 нафар наврасону ҷавонони шаҳр ширкат варзида дар вазнҳои мухталиф нерӯсанҷӣ карданд. Дар анҷом ғолибон бо туҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. 6 апрел дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба варзиши сабук таҳти унвони пойтахт тараннумгари музаффариятҳои мо ҷавонон ва варзишгарон ташкил ва гузаронида шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ шумораи зиёди ҷавондухтарону ҷавонписарон ширкат варзиданд. Варзишгарон аз намудҳои гуногуни варзиши сабук аз қабили давидан, ҷаҳидан аз ҷастангоҳ ва дигар намудҳо маҳорати хешро нишон дода, дар анҷом бо медалу дипломи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе қадрдонӣ карда шуданд. Бинандагони азиз, ташаккур ба шумо, ки то ин лаҳзаҳо моро ҳамроҳӣ кардед. Барномаи иттилоотии ҳафтаи варзишро инҷо ба поён мебарем. Барномаҳои дигари телевизиони варзиш идома доранд. Хайр, то боздид.